салом, манзури шумост барномаи иттилоотии хабар барои ту. ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба мусофиронаш дар парвоз хӯроки гарм медиҳад. дар ин бора дар як мулоқот бо рӯзноманигорон Қосим Вализода намояндаи ширкат хабар дод. намояндаи ширкат таъкид кард ки онҳо расонаҳоро пайгирӣ мекунанд ва танқидҳои мусофирон дар бахши сифат ва таъмини хӯрокро мебинанд. ширкати Somon Air аз моҳи март ба мусофиронаш хӯроки гарм медиҳад. ин хӯрокҳо дар парвозҳое дода мешавад ки тӯли парвозашон на камтар аз 3 соат аст, изҳор кард Қосим Вализода. пештар мусофирон бо гузоштани аксҳои бутерброди Somon Air дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз роҳбарияти ширкат шикоят мекарданд ки онҳо мусофирони худро эҳтиром мекунанд ва хӯрокҳои дурусте ба онҳо бидиҳанд. мо хӯрокҳои ҳавопаймои Тоҷикистонро бо кишварҳои Русия, Ӯзбекистон ва Туркия муқоиса кардем ки чунин аст. дар Русия чунин хӯрокҳо ба мусофирон дода мешавад. дар Ӯзбекистон бошад ин гуна хӯрокҳо барои мусофирон дода мешавад. дар Туркия бошад мусофиронро дар парвозҳо бо чунин хӯрокҳо таъмин мекунанд. шумо дар кадом назаред? минбаъд ширкати ватании Somon Air кадом намуди хӯрокро манзури мусофиронаш мекарда бошад? ва шумо бо кадом намуди ширкатҳои ҳавопаймоии ватаниву хориҷӣ сафар кардаед? фикрҳои худро дар нашр нависед. ин буд барномаи иттилоотии хабар барои ту. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда хайр.